идомаи саргузашти дарвеши дуюм. Он қадар тазаррӯъ ва зорӣ кардам, ки ӯро бар сари тараҳҳум овардам. Баъд аз насиҳати бисёре, роҳу равиш ва одоби мусофирӣ, тариқи ишқ ба ман омӯхт ва ба ҳаққи ман дуо карда, ба ман як мушт тангаву тилло низ дод. Ман тағйири либос намудам ва шарти видо ба ҷо овардем ва аз он кӯҳ бо дили пурандӯҳ селобвор ба зер омадам. Шабу рӯз бо гирьяву сӯз дар биёбон медавидам. Дар ҳеҷ ҷо намеоромидам. аҷоиб ва ғароиби бисёр дидам. заҳмат ва машаққати беҳаду бешумор низ кашидам. баъд аз заҳмати бисёр ва машаққати бешумор ба он диёр расидам. мӯи сар то ба камар расида, бадан заиф ва бемадор гашта буд. муддате дар он диёр ба кофтукови он зебонигор маҷнункирдор ба ҳар гӯша ва канор метозидам. аз ҳеҷ тараф бӯи файз ва насими шафқате намешамид. ҳамчунин то як сол дар талаби давлати висол, ба он ҳол мани парешонаҳвол бозичаи бачагони он маҳол будам. дар охир он ҳаёт ба ҷонам расид. ба мурдан розӣ шудам. як шаб гирьяву зории бисёре карда хоб кардам. чун рӯз шуд, аз кунҷи вайрона бо дили девона ба дар давидам ва ба сари бозор равона гардидам. чун ба сару чорсӯ расидам, дидам халқ гурезонанд. афтону хезон ба бомҳо ва баландиҳо мебаромаданд. дар якдам бозор аз мардум холӣ шуд. аз як тараф ҷавони пурсавлате, палангтабиате ва шерҳайбате, бо рӯи чун офтоб, чашмон мисоли тоси пурхун, мӯй мисоли навдаҳои беди маҷнун, ҳафтони чарм пӯшида, камари мурасса баста, занҷире ба даври сар ва як сипаре ба пушт овехта, аз ғазаб кафк бар лаб оварда, чун селоби бало ва хурушон меомад. аз паси ӯ ду ғуломи моҳталъат ба синни 14-солагӣ сарупо ба дуру гавҳар ғута зада, тобутеро ба дӯш бардошта меомаданд. чун ба миёни чорсӯ расиданд, ба ишораи он ҷавон тобутро бар замин гузоштанд. он ҷавон ба паҳлӯи он тобут омада, зону зада нишаст ва фарёд бароварда, ба оҳанги ҷигарсӯз ва дилхарош ин байтро хонд: эй бету зидида хоб рафта, ваз ҳар мижа хуни ноб рафта. ва ба сони абри найсон ба гирьяву фиғон даромад ва ба ҳадде ки шӯр аз мардум баромад ва аксари мардум аз тобиши оташи ҷонсӯзи овози ӯ аз ҳуш рафтанд ва хуруш баргирифтанд. чандон гирист ва гирёнид, ки бетоқат гардида аз ҷо хест ва 3 навбат кафзанон ба гирди тобут гардид ва равон шуд. ғуломон тобутро гирифтанду рафтанд. эй дарвешон, муҳаббат бо дили ғамдида улфат бештар гирад, чароғеро ки дуде ҳаст дар сар зуд даргирад. аз дидани он ҳол ва шунидани он мақол якбора девонавор аз худ бегона шудам. баъд аз изтироби бисёр ба худ андешидам: ин мушкиле ки ту дорӣ, маълум аст, ба ғайри ёри ёре ва мададгоре тадбирпазир нест. ҳарчанд гардидӣ ба хизмати муршиди камон, беҳтар ки ба дари девонагӣ равӣ ва даст ба домани ин гавҳари фарзонагӣ занӣ. шояд ки бо ин восита шоми ғамро сабоҳе ва ин дари бастаро мифтоҳе падид ояд. бо ин фикр аз ақиби он ҷавон равон шудам. мардум инро дида аз гиребони мани нотавон гирифтанд. гуфтанд: эй ғариби ҷоҳил,
магар аз ҷон сер ва аз ҳаёт дилгир шудаӣ? аммо ман худро ба девонагӣ зада ба суханҳои онҳо гӯш намекардам. дар он миён каси таҷрибадидае пайдо шуд ва гуфт: эй ёрон, девона чун девона бубинад ҳушаш ояд. бинобар он даст аз ин бечора бидоред ва дилашро ба нохуни муоминат наёзоред, ба ҳоли худаш вогузоред. мардум чун маро диданд ки манро қабул намекунам, даст аз ман бардоштанд ва маро ба ҳоли худ гузоштанд. ман аз паси он ҷавон шитобон равон шудам. мардум аз пешаш мегурехтанд ва ман аз пасаш медавидам. ҳар кӣ маро бадонҳол медид, дасти таассуф ба дандон мегазид. он ҷавон мерафт ва ин суханҳоро мешунид, аммо ба ақиб нигоҳ намекард, то ки ба дари хонаи олие расид ва даромада рафт. ман дар берун ҳайрон мондам. баъд аз андаке фурсат як ғуломбачае дарро кушода маро ба дарун талабид. ба дарун даромада боғе босафо ва иморати олибиное дидам. вақте ки ба иморат даромадам, он марди мардона ба пешгаҳи хона нишаста буд. дар болои як тахт тобут гузошта шуда ва дар пои он шамъи кофурӣ месӯхт. он ҷавон дар даст ҳамон шашпар, сараш хам бо хаёле фурӯ рафта буд. чун қадам ба дарун гузоштам, забон ба дуо кушодам ва салом додам. вай сипандозҳо аз ҷо барҷаст ва гуфт: эй аблаҳ, туро чӣ бар ин доштааст, ки сар дар пайи ман мекунӣ? ва шашпарро ба сари ман ҳавола кард. ман сарамро хам карда аз ҷон даст шустам ва гуфтам: эй ҷавон, ба ҳаққи диние ки дорӣ маро халос кун, ки зиндагонӣ бар ман талх аст. вай аз шунидани ин сухан даст боздошта шашпарро ба як су монд, аммо ончунон торсакие ба таги гӯшам зад, ки ба сар даромада ғалтидам ва аз худ рафтам. баъд аз он ки ба ҳуш омадам, сари худро дар канори он мард дидам. риояти адаб намуда аз ҷо ҷастам ва дар рӯбарӯяш нишастам. вай боз ба ман бо хашм нигоҳ карда гуфт: эй беақли бечора, чӣ дард, ки ақлу ҳушатро барбод додаӣ? аз чӣ рӯ кор ба ҷон ва корд ба устухонат расида ва аз ҷони худ сер ва аз зиндагонӣ дилгир шудаӣ? ҳаргиз касеро надидаам, ки аз ман нагурехта бошад, магар фақат ту, ки аз пай ман овехтаӣ. ҳоло дардатро ба ростӣ гӯй, ки раҳми ман ба ту омад. гуфтам: эй ҷавонмард, чӯ тифлон шиквае ҷуз гирья дар олам намедонам? намедонад касе дарди ману ман ҳам намедонам. инро гуфтаму гирья гулӯгирам шуд ва чандон гиристам, ки ӯро ба гирья даровардам. баъд аз гирьяи бисёре гуфт: эй сухтадил, бас аст. ҳоло аҳволи худатро гӯй, ки ба ҳаққи худо барои матлаби ту бикӯшам. он чӣ лозим аст ёрист ва мададгорӣ ба ҷо орам, ба шарти он ки аз ман чизеро пӯшида надорӣ. ман ҳам он чӣ дида будам ва шунида будам баён кардам. он ҷавон ба фикр рафта, баъд аз сар бардошт ва гуфт: аз паси ин гесу бурида чӣ фитнаҳо, ки бар сари мардум наёмада? он ҷавони мазлум, ки хокаш ба хуни падари ӯ баробар буд, ба заҳри ситам кушта шуд. чандин касони дигар низ ба ғайри ҳақ кушта шуданд. эй ҷавон, шахсе ки дар он доругир вазирро ба тир зад, манам ва дар ин тобут ҷасади он подшоҳзодаи мазлум аст. ман аз фироқи он ҷавон
девонавор аз худ бегона шудам. муддате сару по бараҳна дар кӯчаву бозор мегаштам. ба ғайр аз подшоҳ, ҳар кас ки бо кушта шудани шоҳзода ҳамроҳ шуда бошад, ба сазо расонидам. подшоҳ чун ба зоҳир пушаймон буд, ба вай кордор нашудам. аз он рӯз сар карда, ҳар моҳ як бор тобути ӯро дар кӯчаву бозор мегардонам ва расми азодориро тоза мекунам. мардум маро девона гумон мекунанд ва аз ман метарсанд, ва ман ҳам дар куштани золимон кӯтоҳӣ намекунам. акнун ки ту озори бисёр дар роҳи он гулизор кашидаӣ ва ниҳоят ба ман расидаӣ, ҳақ ба ҷониби туст. ин кор ҳам танҳо аз дасти ман меояд, аммо ба шарти он ки мабодо дар вақти ӯро диданат оҳу зорӣ ва беқарорӣ накунӣ. агар хилофи ваъда карда овоз барорӣ, дар ҳамон ҷо ду нимтаат карда мепартоям. ман шарти ӯро қабул кардам. он рӯзро шаб кардем. рӯзи дигар, вақти баромадани офтоб, он ҷавон мукаммал шуда ишора кард, то ки як даст либоси нав оварда ба ман пӯшониданд. баъд як сари тобутро ба ман доду, сари дигарашро ба ғулом дода равона шуд. он ҷавон пеш мо аз қафо мерафтем. хеле дур рафтем. ниҳоят ба дари боғе расидем. одамоне ки дар он ҷо буданд гурехтанд. мо ба боғ даромадем. дар миёнаи боғ ҳавзе буд ва дар 4 бурҷи он 4 чинор рӯида буд. ҷавон ишора кард. мо тобутро бар лаби ҳавз ба замин гузоштем ва ба гӯшае нишастем. он диловар аз дилу ҷигар чунон наърае кашид, ки тамоми он боғ ларзид. он гоҳ фарёд кашида ин ғазалро хонд: бе ту э сарви равон, бо гулу гулшан чӣ кунам? зулфи сумбул чӣ кашам, орази савсан чӣ кунам? эҳ ки аз таънаи бадхоҳ надидам рӯят, нест чун оинаам рӯйзи оҳан чӣ кунам? ҳофизо хулдӣ бар ин хонаи маврӯси ман аст, андар ин манзили вайрона нишеман чӣ кунам? ҷавон ҳамчун абри найсон дар он саҳни бӯстон сиришк аз чашмон меборид. ман аз шавқи ваъдаи дидор масту саршор, мунтазири он зебонигор шуда, нигарон ба ҳар гӯшаву канор будам, ки ногоҳ бахт ёр шуд, толеъ мададгор. аз як тараф он офтоби бурҷи шараф ва толеъ намудор гардид. аз шароби шабона он дилдор, нимаи масту нимаи ҳушёр. наргиси масти ӯ ба ном Эзид, масттар мешавад ба вақти хумор. ашк ҳамчун гулоб меборид бар гули оразу маҳи рухсор. чун бидидам хироми тамимкаш, хираду ҳуш шуд зи ман безор. эй дарвешон, азизон ва бародарон, сару рӯй ба даст гирифтаму аз ҳуш рафтам. вақте ба ҳуш омадам ва чашм кушодам ва он сарви нозро дидам, ки монанди оби ҳаёт ба сиёҳии ниҳон буд ва рӯймоли зарториро дар даст дошта, дар рӯ ба рӯи он диловар бар курсии зар менишаст. он ҷавон сухан мекард, ӯ бо гӯши ризо мешунид. сухан ба ҷое расид, ки он гулизор ба зории зор чун абри навбаҳор ба гирья даромад. ин ҳоли ӯро дида ба худ печидам. наздик шуд, ки фарёд барорам, ҷома бидарам. дар ин дам он шермард аз рӯи хашм чунон заҳри чашме ба коми ҷонам рехт, ки аз воҳима беҳуш шудам. гирам нишонд бахт ба паҳлӯи ӯ маро, ку тоқати мушоҳида бар рӯи ӯ маро. бигзор эй насим, ки чашмам бар ӯ фитад,
як бор бехабар макун аз рӯи ӯ маро. боз вақте ки ба ҳуш омадам, онҳо суҳбат карда менишастанд. дар вақти гап нохост он маҳи офтобшиёҳ ангушти қабул бар дил гузошт. ман аз завқ боз ғаш кардам. вақте ҳушёр шудам ки он мояи ноз рафта буд. дар ин дам он ҷавон низ аз ҷо хеста равон шуд. аммо дили ман вайрон, чашмам гирён ва ин байтҳо ба ҳолам тарҷумон шуд. менамояд тапиши дил раҳи парвоз ба ман. меравам то чӣ кунад толеи носоз ба ман. ошиёнам чӣ шуд аз он ки баланд афтодааст. кофати ҷон шуда кӯтоҳии парвоз ба ман. дардро синаи озурдаи ман қонун аст. шеваи оғоз кунам ҷанг наяндоз ба ман. баст гардун дари умед ба рӯям шопур. магар аз ғайб даре боз шавад боз ба ман. дар байни роҳ зери лаб навҳакунону оҳкашон будам. чун ба хонаи он мард даромадам, ба як хилват хазидам. танҳоӣ гузидам ва дасти ҳайрат мегазидам. эй дарвешон, баъд аз он ки он ҷавон соате хоб кард, бедор шуда маро талабид ва аз аҳволам пурсид. гуфтам: сарат гардам, чӣ мепурсӣ зи ҳолам? рухи коҳиам бину ашку оҳам. гуфт: эй фарзанд, ситораи бахтат аз наҳсият баромад. муддати ҳиҷронат ба охир расид. хотир ҷамъ дор ки кор ба мурод аст. ҳеҷ донистӣ ки дар бораи ту чиҳо гуфтам? гуфтам: ҷуз олами бехабарӣ хабаре аз олам надорам. фақат 2 бор аз худ бохабар шудам. навбати аввал вақте буд ки он нозанин гирист. бори дуюм дидам ки ангушти қабул бар дида ниҳод. гуфт: бале, он ҳарду сабаб дошт. ман саргузашти туро муфассал гуфтам. ин ҷавон одами дуруст гуфтам. аз дасти ту чунин парешон ва дар талаби ту аз ватан дур гардида ва муддате дар биёбонҳо давида, озори бисёр дар орзуи дидори ту кашида, то худро ба ин диёр расонидааст. алҳол ба ман илтиҷо овард. акнун раво мадор ҷавоне бимирад аз ғами ту. ту ҳам ҷавониву аз худ умедҳо дорӣ. ва гуфтам ки медонӣ барои ту хуни бисёр рехта шуд. акнун агар дилҷӯии ин дил аз даст дода кунӣ, ман низ мамнуни эҳсон мешавам. духтар ба ман гуфт ки аз чашми бадон чӣ гуна халос шавам. он тарафи кор ба ман аст. гуфтам: шуморо беҳтар аз ҳар кас муҳофизат мекунам. чун инро шунид, сокит гардид. ман ӯро шаб мефиристонам. гуфтам: ту ҳозир бош ва бе ҳеҷ ибо ба хонаи ман равон шав. дар ин ҷо вай ангушти қабул ба дида гузошт. акнун бояд ту шабона ба дари боғ равӣ ва ӯро гирифта биёрӣ. аммо дар роҳ эҳтиёт кун. ба муждагонӣ дасташро бусидам. он рӯзро ба шодмонӣ гузаронидам. ҳамин ки шаб расид, он мард як ғуломашро ҷеғ зада ба ман ҳамроҳ кард ва ба ӯ супориш намуда гуфт: ин ҷавон мусофир аст, роҳро намедонад. ӯро ба дари боғи духтар гирифта бар ва худат дар каноре исто, ки касе туро набинад. дар вақти баргаштан ҳам пешпеши онҳо биё ва бохабар бош. эй дарвешон, аз он ҷавон ҳиммат талабидам ва равона шудам. чун андак роҳ рафтем, надонистам ғулом чӣ ғараз дошт ки кӯчаро ба ман намуда гуфт: ин роҳ рост ба боғ меравад. ман дар ин ҳавлӣ кор дорам. ту дар вақти бозгашт ҳамин ҷо бош ва ба ман мунтазир шав. ғулом инро гуфту рафт. ман бошам бе ҳеҷ ибое бо шавқи муҳаббат ба дари боғ расидам ва дару деворро буста зада гуфтам: чашмро боз ба ҷои дигаре духтаам, ҳалқаи дидаи худро ба даре духтаам.
чун лаҳзае гузашт, ногоҳ овозе баромаду умрам ба сар омад. вақте ки дар он шаб дида ба хуршеди ҷамоли он шакарлаби сиғабғаб равшан кардам, аз шодӣ ба замин афтодам ва буса бар қадами он нозанин додам ва гуфтам: ҳар ғам ки насиби интизор аст, ба ваъдаи васл хушгувор аст. гуфт: эй ҷоҳил, ҷойи истодан ва маҳалли сухан кардан нест, пеш даро. ман ба роҳ афтодам ва он нозанин аз пайи ман равон шуд. эй дарвешон, аз хурсандии дидани ёр шуъур аз сарам дур шуда, хонаи он марди мардона ва шери фарзонаро гум кардам ва то субҳ дар он шаҳр саргардон мегаштам ва роҳ ба ҷое намебуридам. он хуршедрӯ ва шӯълахӯ ҳар дам эътироз карда мегуфт: эй саргаштаи бахтбаргашта, хонаи вайронаи ту дар куҷост? ҳамин ки рӯз шавад, ба дасти душман гирифтор шуда расво ва бадном мешавем. аммо ман ҷавобе дода наметавонистам. ба ҳар тараф саросима медавидам. қариби баромади офтоб ба кӯчае расидам. инони ихтиёр аз даст додам. хостам ки худро кушам ва беш аз ин ҳиҷолат накашам. ногоҳ чашмам ба кунҷи кӯча ба дарвозаи як иморати олие афтод, ки аз берун қуфл зада шуда буд. инро дида даст бар даст задам ва пушти даст хоидам. он ягонаи офоқ гуфт, ки эй бехабар, чӣ хаёл мекунӣ? гуфтам: фидоят шавам, намедонам ин чӣ ҳолат аст, ки ба ман пеш омад. як ғуломи дуруст доштам, ба вай бовар мекардам. аммо ҳамин ки ман ба хизмати шумо рафтам, вай ҳам дари хонаро қулф карда намедонам ба куҷо рафтааст. духтар ба сӯи ман даст афшонду гӯё маро ба содагӣ ва беақлӣ маломат мекард. баъд сангеро гирифта қуфлро зад ва шикаст. дасту пои ман меларзид ва бо худ гуфтам: эй воҳ, ки беҳ нашуд, бадтар шуд. он нозанин дарро боз карда ба дарун рафт. ман низ ноилоҷ аз дунболи ӯ рафтам ва аз парешонии хотир дарро набастам. он хона чӣ хонаи хубе будааст. дарахтони сарв, санавбар, шамшод ва аръар, нор ва ҳар гуна дарахтони мевадор сар ба фалак кашида, гулҳои алвон дар ҳар тараф фаровон, ҷӯйҳои пуроб дар ҳар канор равон, ғунчаи гули сурх ба бевафоии мавсими баҳор табассум мекард. мурғони хушилхон дар шохсор дар тараннум буданд. дар хонаҳо фарши зебо партофта шуда, асбоби маҷлис ҳама аз нуқраву тилло ҷобаҷо монда шуда ва муҳайё буд. он гуландом иморатро давр зада, хандон бар сари ҷойгоҳе, ки нарм печида шуда буд, нишаст. ман бо фармудаи вай дастурхони сарбастаро кушодам. дар он нони майдаи латиф ва чанд мурғи бирён буд. духтар табассум карда гуфт: эй азиз, агар ғуломат рафта бошад ҳам асбоби айшро тайёр карда рафтааст. ва худ даст ба гардани мино, яъне шишаи май бурда пеш кашид ва ҷоме пур карда нӯшид. баъд маро ҳам пеш талабида ҷоме дод. ман ҳам суханашро ба ҷон гӯш кардам ва гузаштаву ояндаро фаромӯш кардам. баъд аз нӯшидани ду-се ҷом димоғи он моҳи тамом саршор гардид ва ба ҳавои сайри гулзор баромад ва дар гӯшаи сари ҳавзе нишаст. чун боз ҷоме нӯшид, майли мазза кард. ба дарун давидам, дастурхонро пеш кашидам. баъд аз он ёри ҷонӣ гоҳе худаш, гоҳе ба ман мехӯронд. ман маст шудам. бо хурсандӣ мегуфтам: кӯ ба кӯ онро ки меҷустам, ба домон ёфтам. ҳамчун субҳ ин давлат аз чоки гиребон ёфтам. дида лабрез аз нигоҳу дил зи толеъ узрхоҳ,
иззатеро охир аз васлаш ба осмон ёфтам. аз он ҷониб чун парасторони он зебосанам аз гум шудани ӯ хабардор мешаванд, аз тарси ҷони худ ба пеши подшоҳ мераванд ва ӯро хабардор мекунанд. подшоҳ дарҳол ба кофтукови ӯ сар мекунад. ба атрофи диёр кас фиристода ба посбонон менависад, ки бохабар бошанд. инчунин 40 зани макораро дар шаҳр муқаррар мекунад, ки дар байни маҳаллаҳо бароянд ва ба хонаҳои мардум дароянд кофтуков кунанд. шояд он гулрӯро биёбанд. яке аз кампирони фиребгар бо қадди дуто дар даст тасбеҳ ва асо аз он кӯча мегузарад. чун дари хонаро боз мебинад, ба дарун медарояд. вақте ки ман хабардор шудам, вай асозанон ва дуогӯён ба дарун даромада омад. ӯ гуфт: илоҳӣ бо ҷавонӣ ва комронӣ ба якдигар арзонӣ бошед. илоҳо бадӣ ба пешатон наояд ва душманонатон фано шаванд. бадхоҳонатон гирифтори бало шаванд. кампир бо ин гапҳо чунон нолаву зорӣ кард, ки дили мо бар ӯ сӯхт. духтар пурсид, ки эй модар, аз куҷоӣ ва парешону гирён чароӣ? гуфт: ҷонам балогардонат шавад. дар ин ҳамсоягӣ кулбаи вайронае дорам ва дар сояи давлатат шукргузорам ва ба луқмаи ноне ва либоси кӯҳнае қаноат кардаам. духтаре дорам, бори ҳамл дорад ва 2 рӯз шуд, ки дард мекашад, аммо кушоише намеёбад. доя мегӯяд, ки агар чанд барги кабоб букунад, қувват меёбад ва сабук мешавад. чун ба харидани кабоб дасти расо надоштам, қадам ба давлатхонаи шумо гузоштам, ки шояд ба тасаддуқи саратон раҳме ба ин пирканизи худ намуда чизе ба ман карам кунед. духтар ӯро талабида 1-2 мурғи бирён ва чанд нон дод. инчунин ҷомаи худро ҳам кашида ба ӯ инъом карда ва гуфт: модар, ҳар вақт омада исто, ман ба ту чиз медиҳам. ҳоло зуд бирав, ки духтарат озор дорад. кампир ба ҳаққи он гулизор дуои бисёре карда рафт. духтар ба фикри он пиразан ба хоб рафт, аммо ман дар фикри кори худ ҳайрон будам. ногоҳ овози бастани дар баромад ва садои суми асп ба гӯшам расид. чашм ба сӯи дари хона духтам, касе пайдо нашуд. баъд аз дақиқае овози нолаи он пиразанро шунидам. бо изтироб аз иморат берун давидам. ба миёни боғ рафта, дар паси гулбуне ҷо гирифтам. назар кардам, ҷавоне дидам, ҳамчун шери жаён ва бабри дамон, бозу монанди шохсори чинор ё шамшод. рӯяш монанди курси қамар, ришаш рашки мушки асвар. чакмани бахмали сиёҳ дар бар, телпаки барраи хуросонӣ бар сар, риштаи зартор ба даври кӯлоҳ печида, камарбанди мурасса дар миён баста, каманди шасти хашмӣ ба фитроқ, шамшер ва ханҷар дар камар, шамшери дигар ҳамоил, ҷеба пуртир, сепари фароҳдомане ба пӯш, ҳарду ҷониби доман баргардонида ба камар банд карда, оҳуеро ба фитроқ баста, дар дасте найза ва бо дасти дигар аз гиребони он аҷӯза медошт. ба рӯи ҳавлӣ расида, зуд аз асп фаромад ва аҷӯзаро чунон бардошта зад, ки ба замин нақш баст. баъд найзаро ба дур андохту ба сари кампир тохт. як пои ӯро аз дарахте овехт ва пои дигарешро ба даст гирифта, то ба ҳалқаш ба 2 тақсим кард. баъд аз он як нафас рост кард, оҳуро аз фитроқ кушоду сар бурид. ман чун ғазаб ва бебокии ӯро дидам, тамоман ларзидам. тама аз ҷон буридам ва яқин донистам, ки
аз дасти он палангсавлат саломат халос шуда наметавонам. Дар ин дам чашми вай ба ман афтод ва гуфт: эй ҷавон, пеш биё. лоилоҷ лоҳавлагӯён пеш рафтам. ӯ гуфт: эй бедавлат, бефикр мардум ин гуна корҳоро монанди ту мекунад. агар меҳмон намебудӣ, чунон ҳалқа дар гӯшат мекардам, ки тамоми ҷоҳилонро танбеҳ мешуд. чун ин сухан шунидам, ҷуръат пайдо карда пеш давидам, ки ба пояш афтам. аммо вай бағал кушода маро дар бар кашид ва ҷабинамро бусид ва хандида гуфт: эй золим, касе ҳамчунин кори бузургеро пеш гирад ва боз чунин бепарво нишинад, лоақл дарро ҳам намебандад. инро шунидам, ба ёдам омад, ки дарро набаста будам. донистам ҳақ ба ҷониби ӯст. забон ба узр кушодам ва дасташ бусидам. ӯ гуфт: ин кушташударо мешиносӣ? гуфтам: бале, даме пеш аз ин дида будам. гуфт: сабаби кушта шуданаш дар чист, намепурсӣ? гуфтам: намедонам. гуфт: эй бародар, бахт ёр шуд, ки ман дар вақташ расидам ва ин кампири фиребгарро дидам. вагарна ҳамин дам ба хории тамом бардори сиёсат кашида мешудӣ. ин макора яке аз ҷосусон буд, ки ба талаби шумо гирди маҳаллаҳоро мегашт. ҳоло оташе дар ин шаҳр месӯзад, ки шарҳи он нотавон кард. ман аз шикор гашта дар шаҳр ин хабарро шунидам ва ба ин кӯча даромадам. дидам, ки ин кампир мурғҳоро ба дур андохт ва мегуфт: ҳамин ҷома барои нишона бас аст. ман ба худ андешидам, ки дар ин кӯча ба ғайр аз хонаи ман хонаи дигар нест ва ин мурғи бирёнкардаи ман аст. бинобар он кампирро ҷеғ зада аз ҳолаш пурсидам. гуфт, ки духтарамро вазъи ҳамл наздик шуда озор мекашад. бинобар он ба ин хона даромадам ва ёрӣ талабидам. хоҷа ва хоним, ки худо умри дароз ба онҳо диҳад, инҳоро ба ман доданд. аз ин гап шубҳаам рост баромад ва ба ӯ гуфтам: модар, биё, ки аз ин гӯшти шикорӣ ҳам ба ту қадре диҳам. пиразан гуфт, ки худо хайр диҳад, вақт мегузарад, ва хост, ки аз дастам гурезад. ман зуд ӯро гирифта ба хона овардам ва сазояшро додам. акнун дилхуш бош ва хотирҷам бинишин, ки агар 100 сол дар ин хона бошӣ, эмин аз ҳар ошнову бегона бошӣ. эй фарзанд, маро беҳзодхони роҳзан мегӯянд, ки подшоҳони фаранг аз бими ман ва аз зарби шамшери ман хоби роҳат намекунанд. ман чанд вақт пеш аз ин мулозими амаки ин духтар шуда хизмат мекардам. вақте ки падари духтар бародарзодаашро кушт, тарки мансаби худро карда роҳзаниро пеш гирифтам. подшоҳ ва сипоҳ бар ман тоб наоварданд. охир аз он кор тавба карда дар хона танҳо менишинам ва гоҳ бедимоғ шавам, ба шикор меравам ва бо касе мусоҳиб намешавам. акнун ту гӯй, ки кайфияти аҳвол чист ва чӣ сон ба ин макон расидӣ? ба чӣ сабаб дарро кушодӣ? ман ҳам тамоми саргузаштамро аз аввал то ба охир гуфтам. воқеаи ба дари хона расидан, дасти таассуф ба дандон газидан ва ба ғулом тӯҳмат задан, ҳамаашро гуфтам. он ҷавони бокамол аз шунидани ин мақол хушҳол шуд. бори дигар чашмамро падарона бусид ва гуфт: офарин, хуб кардӣ. мувофиқи хоҳиши ман сухан гуфтӣ. акнун аз ту ҳаминро хоҳиш мекунам, ки бузургона рафтор намоӣ ва ҳамон беҳ, ки маро ғулом гуфта хитоб кунӣ. агар ҳамин тавр кунӣ, ман аз ту хурсанд мешавам ва ба ҷону дил хизмат мекунам. ман сари ҳиҷолат ба пеш афкандам ва раҳмат гуфтам. эй бародар, гуфт, ба ҷои худ шин ва ғам нахӯр. аз бисёрии дилдории он ҷавон
шарманда ва сарафганда ба иморат рафтам. Он ҷавон оҳуро аз пӯст бароварда, гӯшташро пора кард ва ба сихкабобпазӣ сар кард. То ба хестани духтар сихкабобро тайёр карду дасти адаб баста рост истод. духтар бедор шуду аз омадани ӯ хабардор шуда, ба дуғ задан ва эътироз кардан сар кард. он ҷавони қоидадон монанди ғуломон рост истода, сари ҳиҷолат ба зер афканда гуфт: эй маликаи ҷаҳон, гуноҳи банда беш аз он аст, ки шумо мегӯед, аммо аз марҳамати шумо умеди авф аст. дар вақте ки қиблагоҳиам ба хизмати шумо рафтан, фақирро ба хотир расид, ки ҳайф ки тӯҳфае барои пешкаш надорам. бинобар он бо ҳамин мақсад ба саҳро рафтам ва шикоре карда овардам. дигар ихтиёр ба валинеъмат аст. эй дарвешон, он ҷавонмарди аҳли дард ба нафъе бо худашро паст зада сухан мекард, ки аз ҳиҷолати ӯ наздик ба ҳалокат расидам. аммо вай зуд шишаи майро ҳозир кард ва аз нуқлу маю мурғу мазза дастурхони нав андохт. баъд бо адаби тамом қадаҳ ба гуландон дод ва ба зудии зуд кабоби шикорӣ расонид. он моҳталъат аз қобилияти ӯ хурсанд шуда, ба пешаш ҷеғ зада ҷоми май ба ӯ бахшид. вай гирифта таъзим карда гуфт: умрат ба комронӣ ва рӯзгорат ба шодмонӣ бод. пас лоҷуръат дар кашид. эй дарвешон, қисса кӯтоҳ 3 моҳ он мард камари хизмат бар миён баста дошт ва ягон чизи майдаро ҳам аз расму одоб фурӯ намегузошт. баъд аз 3 моҳ шабе маро ба хилват ҷеғ зада гуфт: эй бародар, то 100 сол агар дар хонаи ман бошӣ, агар зинда бошам, бандагият мекунам. дар ин бора чизе ба хотират нагардон, аммо агар хоҳӣ ки равӣ, ман дар хизматат ҷонфишонам ва туро бо маъшуқаат ба манзили мақсуд мерасонам. гуфтам: ин маслиҳат дуруст аст. ин кори ту айни лутфу ёрист. зеро медонам, ки падари пирамро аз аҳволи ман хабаре нест. чун ин суханро шунид, тайёрии сафарро сар кард. рӯзи дигар ин маслиҳатро ба он симинбар гуфтам. вай низ фикри ӯро писандид. рӯзи дигар он мард 3 сар асп, либоси сипоҳиёна, аслиҳа ва 3 хурҷини пур аз зару гавҳар ва тӯшаи сафар муҳайё сохт. ман аспҳоро зин кардам ва худам мусаллаҳ ва мукаммал гардидам. баъд хурҷинҳоро ба пушти аспҳо андохта савор шудем ва дари хонаро монанди пештара қуфл карда, ба сӯи дарвозаи шаҳр равон шудем. мо гумон доштем, ки акнун ҳама роҳҳо аз ташвиш холӣ аст. аммо баръакс, аз шабе ки духтари подшоҳ ғоиб шуда буд, подшоҳ ҳукм бароварда буд, ки сипоҳиён дар шабҳо бар сари роҳ бошанд ва дарвозаҳоро банданд ва нагузоранд, ки касе берун равад. касе ки сафар карданӣ шавад, бояд подшоҳ аз ҳоли ӯ хабардор бошад. мо аз ин воқеаҳо бехабар, чун ба дарвоза расидем, Беҳзодхон фарёд карда дарвозабонро бедор кард ва гуфт: эй мардак, дарро кушо. дарбон моро дида ларзид ва гуфт: шумо чӣ касонед, ки аз ҳукми подшоҳ бехабаред? он ҷавон хандид ва гуфт: эй дӯст, магар кӯри ки ман Беҳзодхон ҳастам ва ин ҷавон домоди подшоҳ аст ва они дигар духтари подшоҳ. мо ба вилояти Аҷам рафтанӣ ҳастем. баъд аз ин гап вай аз асп фуромад ва қулфи дарвозаро шикаст ва ба дарбон гуфт: эй сагбача, мехоҳам, ки хоҷаи нодонат бидонад, ки бо нусрати шамшер духтарро мебарам ва нагӯяд, ки гурехтаам. бинобар он ҳам ба ту амон медиҳам. вагарна як шамшер ба фарқат мезадам, ки
то ҷигаргоҳат медарид. рафта ба сардори золимон хабар деҳ, ки аз ақиби мо як фавҷ аскар фиристонад ва боз як бори дигар худро биозмояд. аз ин суханони қаҳрамонаи ӯ тааҷҷуб кардам, аммо банди ман меларзид. беҳзодхон моро аввал аз шаҳр берун карду, пас худаш аз ақиб омад ва бо аспон ниҳеб дода ба зудӣ рондем. то субҳ роҳ рафтем. қариби баромадани офтоб ба лаби наҳри азиме расидем, ки дар сари пули он як гурӯҳ аз сипоҳиён нишаста буданд. онҳо моро дида аҳвол пурсиданд. беҳзодхон ба онҳо низ ҳамон суханонро гуфт, ки ба дарбон гуфта буд. ҳамаи онҳо сухани ӯро шунида якбора аз ҷо ҷастанд ва ба аспон нишаста роҳи моро бастанд. он шердил наъра зада бо теғи буррон ба онҳо ҳуҷум кард. дар як дам ҷамъияти онҳо парешон сохт, чанд касро маҷрӯҳ ва чанд касро берӯҳ карду роҳро аз онҳо холӣ намуд ва гуфт: эй азизон, гузаред. чун фарсахе роҳ рафтем, боз аз паси мо аскар расида омад. беҳзодхон гуфт: азизон, аз равиши кор он аблаҳ ба гирифтани ман лашкар фиристодааст. хуб, майлаш, шумо асп давонда ба он пуле, ки аз дур менамояд, рафта истед ва корузорро тамошо кунед. ман ҷавоби онҳоро гуфта ба хизмати шумо мерасам. ин бигуфт ва аз асп фуромада хурҷини худро ҳам ба ман доду пуштангро сахт баста ва чун шоҳини тезпар ҷаст ва бар зини таковар нишаст ва ба маҳмези хорангез аспро ба ҷасту хез даровард ва ҳамла бар он лашкар овард. ба ҳар тараф ки рӯ меовард, гурӯҳеро талаф мекард ва ба ҳар су асп метохт. марди бисёрро аз асп ба поин меандохт ва ба ҳар ҷониб ки ҷавлон менамуд, ҷамоатеро парешон менамуд. бо ҳамин роҳ ҷангида ба сӯи байрақдор мерафт, то ин ки ба сардори лашкар расад. онҳо бо ҳам ҳамла карданд. ӯ низ яке аз диловарони номӣ буд. дар вақти ҷанг ҳамлаҳои беҳзодхонро далерона рад мекард. охир беҳзодхон наъра кашида чунон шамшере ба фарқи он мард фуровард, ки сарашро шикофта то ҷигараш банд гардид. баъд бо ҳамон шамшер байрақдорро бо байрақаш чор булак карда партофт. сипоҳиён сардори худро кушта ва байрақро сарнагундиданд, рӯбоҳвор ба ақиб гашта гурехтанд. баъд аз он ба канори наҳр баргашта, ҷангу чангол аз хуни хасм шуста, аз он ҷо бар асп нишаста, ба пои пул омада ва ба мо узрхоҳӣ карда гуфт: эй азизон, имрӯз озори бисёр кашидед, ба карами худ бар банда бубахшед. мо ба мардунагии он шери нарин таҳсин ва офарин хонда савор шудем. дар он ҷо фуромада истироҳат кардему боз ба роҳ даромадем, то ин ки аз сарҳади фаранг гузаштем. аз оянда бехабар, ман хушҳол шуда асп мерондам, то ин ки баъд аз 9 моҳ қадам ба вилояти аҷам ниҳодем ва аз ин ҳол падарам хабар ёфта бо ҳавоси боргоҳ ва ходимони даргоҳ ва раъияту сипоҳ ба истиқболи ман шитофт. дар 5 фарсангии шаҳр рудхонаи азиме буд. мо вақте ки ба канори руд расидем, дидам, ки падарам дар он тараф ҷилав кашида мунтазири ман буд. чун ӯро дидам, аз ҳамон ҷо аспро ба об андохтам. бо 100 гуна азоб аз он дами марг аспро ба канор кашидам ва чун ба назди падарам расидам, пиёда шуда рикобашро бусидам. ногоҳ ғулғула ва ғавғо баланд шуд. чун ба ақиб нигаристам, он шери болои мардумӣ ва мурувватро
ба он дури садафу иззу шараф дар миёнаи рудхона дар ҳолати ғарқшавӣ дидам. боиси ин кор ҳамин буд, ки аспе ки ман ба ӯ савор будам тои модиёна буд, ки он дар зери парипайкар буд. модиён ки тои худро миёни об дар изтироб мебинанд, саркаш шуда худро дар миёнаи об меандозанд. ҳамин ки ба миёнаи рудхона мерасад, об ӯро мепечонад. беҳзодхон инро дида ба сӯи вай асп метозад ва барои халосии духтар худро ба об меандозад, аммо об ӯро низ меғалтонад. мо он замон хабардор шудем, ки ҳар дуро кор аз даст рафта буд ва дасту пояшон аз кор монда, аз зарбу лати мавҷҳо гоҳ ба рӯй намоён шуда, гоҳ ба таги об мерафтанд. оббозон ва шиноварон худро ба об андохтанд, ҳарчанд ҷустуҷӯ карданд, ҳарчанд ба ҳар тараф шитофтанд, аз он ҷое асаре наёфтанд. эй дарвешон, матни саргашта ва парешон он ҳама дида, то он ки ба васли чунин маъшуқа расидам, аммо ба ногоҳ он моҳ дар қабзаи чунин бало мубтало гардид. ҷигарсӯзтар аз ин ҳалокатӣ он ҷавонмард аст, ки дар роҳи мо он ҳама ҷонфишонӣ кард ва ниҳоят ба сараш он бало расид. бинобар он гирёбон пора кардам ва сару по бараҳна ба биёбон баромадам, то он ки аз зиндагӣ сер шудам ва хостам, ки худро ҳалок созам. иттифоқо ман ҳам дар он қуллаи кӯҳ расидам ва он пири доноро дидам. он пир ба ман ҳам ҳама чизе, ки ба ин бародарам гуфта буд, баён кард. инак ба умеди ҳусули матлаб ба ин сӯ равона гардидам. шукр, ки ба хизмати бародарон расидам ва нишонаи аввали он пирамард гуфтаро дидам, то бубинам охири кор ба куҷо меанҷомад. поёни саргузашти дарвеши дуюм.